дар ин гандум, ҷав, макка ва чигит, сабуз ҳама чиз аралаш кардагия дӯстони азиз бемалол бароварда мегирем. Ин барои гов гӯспанд чизи беҳтарин аст дӯстони азиз. Ва дар ин ҷо бо як насадкаи дига ҳаст, ин барои мурғо, ҳам барои гов гӯспанд, ҳам барои мурғо бемалол бароварда мегирем. ҳамин гуна корм дӯстони азиз. нархи ин 4000 сомон. рақамҳо дар зер навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. ин аппаратмон 220 волт қати кор мекунад, моториш 3 киловаттай. ин наворро касоне ки дар хонаш гов мол дорад ва мурғ парвариш мекунад, ҳамин наворро ба ҳамоно равон карда монед.